салом мухлисони Барселона ва канали Барса ТG. Бошгоҳи Каталонӣ дирӯз муқобили дастаи ноқулай барои худ Кадис рақобат кард. Барои чӣ ноқулай? Барои он ки чанд рақобати охир даста наметавонист бар Кадис ғалаба кунад. бозӣ дар варзишгоҳи Эстадио Нуэва Мирандила бо иштироки 19,500 мухлис баргузор шуд. Ин бозӣ ҳамчунин барои Кадис низ муҳим арзёбӣ мешуд, чун даста пеш аз он ягон ғалаба надошту, ягон гол ҳам ба самар нарасонда буд. бозии мазкур барои бархе аз бозингарони Барса муҳим буд, то худро дар майдон нишон диҳанду ҷой дар ҳайати асосӣ пайдо кунанд. Хави ҳайати тақрибан 70% навро ба майдон баровард. Агар осон карда гӯем ҳайати дуюми Барса муқобили Кадис бозиро оғоз карданд. Ҳайати асосӣ дар бозии дирӯза чунин буд: дарвозабон Тер Штеген, ҳимоятгарон Балде, Пике, Араухо ва Белерин ки дебют кард, нимҳимоятгарон Де Йонг, Бускетс ва Гави, ҳамлагарон бошанд Ферран Торрес, Депай ва Рафиня. Чӣ хеле қаблан қайд карда будем, бозингарони асосӣ барои бозии навбатии муқобили Бавария ҳифз карда шуда буданд. аллакай шӯру шавқи рақобатҳои чемпионатҳои аврупоӣ тезу тун шуда истодаанд. На ҳама топ дастаҳо мавсимиро бубарор оғоз карданд. аз хизматрасониҳои шарики мо 1x истифода баред ва тамошои бозиҳоро ҷолибу диданӣ созед. дар 1x регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 бо промокоди Барса TG. силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. қисми аввали бозӣ бисёр тезу тунд оғоз шуд. ҳамлаҳо аз ҳар ду ҷониб зиёд дида мешуд. амалкарди хатарнок камтар буд. масалан дар дақиқаи 4 Депай тӯбро мисли магнит ба пояш часпонда талош ба рахна кардани дарвозаи Кадис шуд, вале ба мақсад нарасид. вазъияти дигар бошад дар дақиқаи 10 буд ки дар як ҳолат Гави ҳуҷумро аз миёни майдон оғоз кард ва Рафиня зарбаи мустаҳкам зад ки ба чӯби дарвоза бархӯрд. ин имкони хуби голзанӣ то ин дами бозӣ ба ҳисоб мерафт. ҳарчанд ин бозӣ барои Белерин хело муҳим арзёбӣ мешуд, ӯ дар дебюти худ бозии хубро нишон дод. баъзе хатогиҳое ки аз ҷониби ӯ дида мешуд, ин аз ҷиҳати ҳолу ба хубӣ мутобиқ нашудани ӯ ба ҳисоб мерафт. аз канори дигари хати ҳимоя Балде боз ба майдон бароварда шуда буд ки ӯро акнун рақобат бо Алонсо барои мавқеъ дар ҳайати асосӣ интизор аст. Балде нисбатан ҳамлаҳои дастаро хуб мефаҳмад ва кӯмаки самаранок бештар мерасонад. дар чанд маврид мо якдигарфаҳмии ӯро бо Торрес камтар дидем. қисми аввал бо ҳамин шӯру шавқаш бо ҳисоби 0-0 ба охир расид ва маълум буд ки дар қисми дуюм бозӣ чунон бояд гузарад ки мухлисон ба ваҷ дароянд. бачаҳои каталонӣ дарҳол шурӯи бобарор дар қисми дуюм карданд. аллакай дар дақиқаи 55 дидор Де Йонг аз як ҳолати хуб истифода бурда ҳисобро дар ин дидор боз кард. ин аввалин голи Френки аз 24 феврал ба ҳисоб мерафт. дар дақиқаҳои 57 тағйирот дар хати ҳамла карда шуд ва Левандовски, Педри, Дембеле бо нафаси тоза ба майдон ворид шуданд. оғои Левандовски агар дар бозӣ гол назанад, хобаш намебарад. баъд аз он ки Де Йонг натавонист тӯбро вориди дарвоза созад, дарҳол Левандовски пайдо шуду дар дақиқаи 65 голи нуҳуми худро дар 6 бозии Барса ба самар расонид. бозӣ ба идораи Барселона медаромад ки дар трибуна ҳодисаи даҳшатноке рух дод. бозиро доварон дар дақиқаи 82 бо сабаби бад шудани аҳволи яке аз мухлисон боз доштанд. одамони дар гирду атрофи он пирамард буда зуд вокуниш нишон доданд ва ёрии таъҷилиро даъват карданд. гуфта мешавад ки дили мухлиси солхӯрдаи дастаи Кадис ногаҳон аз кор мондааст. ба кӯмаки он мард зиёда аз 10 табибон равон шуданд. ҳамчунин дарвозабони мизбонон аз ин бетараф монда натавонист. ӯ дарҳол ҷузрони ёрии таъҷилиро оварда ба мухлисон расонд. Араухо дар майдон зорау тавалло мекард ки ҳоли он мард хуб шавад. ҳолати стрессӣ барои бозингарон буд, вале ҳаёти одамон аз футбол дида болотар аст. баъдан хабар дода шуд ки он пирамардро ба бемористон бурдаанду ҳолаташ мӯътадил карда шудааст. бозингарон ба майдон баромада бозиро давом доданд. Левандовски дар дақиқаҳои охир низ назаррас буд, зеро баъди гол ба самар расонидан акнун нақши ассисткорро ба худ гирифт. дар дақиқаи 86 Фати аз партофти Лёва истифода бурда ҳисобро 3-0 кард. ҳамчунин Фати ин голи задаашро ба он мухлиси Кадис бахшид. амали мардонаи Фати. кор ба ҳамин ба охир нарасид, зеро дар дақиқаи дуюми иловагӣ Дембеле низ бо зарбаи зебояш ҳисобро 4-0 карда ба бозӣ нуқта гузошт. инҷо низ Левандовски дар ҳисобаш ассистро ба қайд гирифт. акнун дастаро бозии муҳиму асосӣ дар Лигаи Чемпионҳо муқобили Бавария интизор аст. Барселона акнун омодагиашро ба он рақобат мебинад ва меҳмони Альянс Арена мешавад. ба ҳама ғалабаи навбатӣ муборак бошад. оиди рақобати навбатии даста дар наворҳои баъдӣ хабар медиҳем. ба ҳамин тамом то наворҳои баъдӣ тансият бимонед. хайр дӯстон.